салом ба мухлисони дастаи беҳтарини олам. Имрӯз дар бораи хави ва кори ӯ дар дастаи дӯстдоштаи мо ҳарф мезанем. хави моҳи ноябри соли 2021, яъне расо 2 сол пеш ба Барселона баргашт. акнун кори ин мардаки хубро бояд баҳои дуруст ва беғаразона бидиҳем. қабл аз ин собиқ нимҳиматгари бошгоҳи каталонӣ дар дастаи Ал-Сади Қатар ҳеҷ касро гапзанӣ намонда 4 ҷоиза ба даст овард. 4 ҷоиза аз осмон нағалтиданд. хави барои гирифтанашон шабу рӯз заҳмат кашид. дар ин вақт дар Барса ҳама калову пӯст мезад. биёед аввал лайки қиматбоҳи худро гузоред, бачаҳоча баъдан пурра видеоро тамошо кунед. рӯзи 25 ноябр соати 16:00 ба вақти Москва Барселона дар меҳмонӣ бо Райо Великано рақобат мебандад. дар чемпионат Райо душворӣ мекашад, аммо онҳо бар зидди дастаи хави то дақиқаҳои охир мубориза мебаранд. прогнози ман дар ин рақобат тотал больше 2.5 аст. ҳардуи даста потенсиали ҳуҷумкунанда доранд ки ин метавонад ба голи бисёр оварда расонад. тамошои рақобатро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. дар он ҷамъовақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. ба ҳама муваффақият. тирамоҳи соли 2021 Барса як давраи душворро аз сар гузаронидаанд. ҳар рӯз мушапаку 1-1 буд. дастаро Роналд Куман роҳбарӣ мекард. пас он интихобот шуд. хави яке аз мавзӯи асосии маъракаи интихоботии Жоан Лапорта буд. Лапорта воқеан мехост ки дар сари даста шахсеро гузорад ки легендаи зиндаи клуб бошад. ба президент тарзи бозии Барселонаи Куман писанд наомад. вай қайд кард ки даста ба мураббие ниёз дорад ки ДНК онро баргардонад. вақте ки клуби дилу ҷони хави ба ӯ ин қадар сахт ниёз дошт, ӯ рӯй гардонида наметавонист. мутахассиси ҷавон бо умед ва майлу хоҳиши калон ба Каталония баргашт. ин ҳамкорӣ то имрӯз идома дорад. аз оғози кор хави борҳо қайд кард ки барои Барселона бозӣ кардани футболи ҳуҷумӣ, прессинги баланд ва пайваста фишор бар рақиб хеле муҳим аст. аммо дар аввал барои ин вақт қариб набуд, чунки хави дар миёнаи мавсим ба ҷое омад ки пеш аз ӯ ба қавле аз мясорубка гузаронида буданд. ба мутахассис лозим омад ки эътимодро ба даста ки ба бозӣ бидуни Лионел Месси нав камакак одат карда буд барқарор кунад. мураббии нав аввалин бозии худро дар дерби Каталония бар зидди Эспаньол анҷом дод. дар он Барса бо ҳисоби минималӣ ғалаба карданд. бо вуҷуди ин то охири соли 2021 Барселона номувофиқ баромад кард. инро метавон бо омадани мураббии нав шаҳр дод. Барса дар қиёс нимаи дуюми мавсими 2021-22-ро беҳтар гузаронидаанд. албатта нокомиёам буданд. масалан дар Лигаи Чемпионҳо аз гурӯҳ набаромадан ва аз даври якчорниҳои Лигаи Аврупо шикаст хӯрдан аз Айнтрахти Франкфурт зарбаҳои сахт ба мо буданд. Барса пас аз он мавсим барои қавӣ кардани ҳайати худ якҷоя бо хави тасмим гирифт. чанд качоки футболӣ аз ҷумла Ферран Торрес, Жуэл Кунде, Роберт Левандовски, Пабло Тори ва чанд нафари дигар ҳамчун агенти озод ба сафи Барса омаданд. мавсими 2022-2023 барои Барселона нисбат аз пештара беҳтар буд. дар тӯли тамоми мавсим Барселона дар Ла Лига ҳамагӣ дар 6 бозӣ мағлуб шуда, бори аввал дар 3 сол қаҳрамони Испания шуд. дар мусобиқаҳои аврупоӣ боз барои Барса ҳамаи чиз бад буд. онҷо боз сархам шудем. Барселона дар Лигаи Чемпионҳо боз аз гурӯҳ набаромад ва дар Лигаи Аврупо аз даври 1/16 аз Манчестер Юнайтед дар ҷамъи 2 рақобат мағлуб шуд. аммо чемпион шудем ва соҳиби суперҷоми Испания гардем. аз ин рӯ роҳбарияти бошгоҳ мавсимро муваффақ ва бобарор эълон кард. аммо бояд гуфт ки дар давоми тамоми мавсим нилнориҳо дар чемпионат чандон дилпур бозӣ накарданд. бисёр ғалабаҳо бо пешсафии хурд ва ҳисоби минималӣ буданд. бо шарофати кӯшиш ва бозии устувори Марк-Андре Тер Штеген ҳисоб дар бозиҳо нигоҳ дошта шуданд. ӯ девори чин дар Каталония буд. хави ҳоло дар мавсими дуюми пурраи худ дар Барселона ва сеюм дар маҷмӯъ сари кор мебошад. ман нисбат ба кори мутахассис фикру ақидаи омехта дорам. аз як тараф ӯ ва роҳбарон дар бозсозии даста кори бузурги анҷом доданд. Ламасия барои тайёр кардани бозингарон корашро давом дод. бозингароне мисли Гави, Ламин Ямал, Алехандро Балде ва Фермин Лопес омода шуданд ки бошгоҳ аз онҳо умеди калон дорад. бисёре аз бозингарони калонсол ва онҳое аз пули Барса хӯрда мегашданду фоидае аз онҳо набуд, сари вақт ҷавоб дода шуданд. гап сари бозингароне мисли Мартин Брейтвейт, Миралим Пьянич ва Самуэл Умтити меравад. аз тарафи дигар Барселона аксар вақт ба дастаи монанд аст ки чизе намерасад. ҳоло баланс, далерӣ, боварӣ, оромии беҳбудиро металабанд ва ин мушкилот аз мавсими гузашта идома дорад.
барса дар он мавсими чемпионат хеле кам бозии босифат нишон дод. Агар Реал Мадрид он вақт ба мушкилӣ дучор намешуд, натиҷаи мавсим метавонист дигар шавад. Даста бозингарони бениҳоят бо таҷриба ва босифат овард, аммо наметавон гуфт ки онҳо боваринок бозӣ карданд. Дар ҳаққи сармураббӣ низ ҳаминро гуфтан мумкин аст. Пас аз вохӯриҳои бебарор, Хави ба шахсе монанд нест ки дилпур ва барои ҳалли мушкилот омода бошад. Наметавон гуфт ки мушкилот танҳо дар мураббӣ аст ё танҳо дар бозингарон. Дар маҷмӯъ Барселона каме фарқ мекунад. Натиҷаҳои хуб вуҷуд доранд, аммо бозии дақиқ муайян карда нашудааст. Лапорта аз як тараф кори хубе карда клубро аз чуқурии молиявӣ баровард, вале аз тарафи дигар ба ҷои иқрор шудан ба мавҷудияти баъзе проблемаҳо гоҳу гапҳои аз ҳад зиёду нолозим мезанад. Чунин ба назар мерасад ки Хави масъулиятро бар дӯш мегирад, аммо дар бисёре аз шаҳрҳои пас аз бозӣ баҳона меҷӯяд то андозае баҳонаҳои беасос. каталониҳо ба танаффуси байналмилалӣ дар ҷои сеюм дар ҷадвали Ла Лига баромаданд. Фарқият аз Реал Мадрид 2 хол, аз Жирона 4 имтиёз аст. Бо назардошти он ки ҳамагӣ 13 бозӣ гузаштан, ин чизе нест. Тибқи омор ҳамаи чиз он қадар бад нест. Сарфи назар аз ҳама мушкилот дар бозии мо, барсагиҳо дар чемпионати кишвар 23 гол заданд. Танҳо Жирона ва Атлетико бештар гол доранд. Каталониҳо ба сӯи дарвозаи рақибон 72 зарба заданд. Танҳо Реал Мадрид бештар 79 дорад. Илова бар ин, Барса нисбатан кам фол мекунад, 120 фол, сеюм дар лига. ҳоло гуфтан барвақт аст ки мавсими ҷорӣ барои Барселона бебарор хоҳад буд. Дар Ла Лига ҳамаи чиз дар пеш аст ва дар Лигаи Чемпионҳо ҳанӯз шанси хуби баромадан ба плей-офф аз ҷои якуми гурӯҳ вуҷуд дорад, аммо мушкилот дар коллектив маълум аст. бозингарон дар ҳолатҳои оддӣ ба хатогиҳои зиёд роҳ медиҳанд. баъзан онҳо ба таври назаррас асабӣ мешаванд ва баъзеҳо ҳатто хориҷ мешаванд. Беголии Роберт Левандовскиро шаҳр додан душвор аст ва ин ҳам пас аз он ки ӯ дар мавсими гузашта дар ҳамаи мусобиқаҳо 33 гол зада буд. Жоао Кансело ва Жоао Феликс тадриҷан заиф мешаванд, гарчанде ки онҳо дар сафи даста корро хуб оғоз карданд. Рафиня баъзан амалҳои нофаҳмо мекунад. Ӯ гӯё аз дигар бозингарон ҷудо буда ба қавле темаи худро дорад. ҳатто Илкай Гюндаган ба хатогиҳо шурӯъ кард ки қаблан бо ӯ қариб ҳеҷ гоҳ рӯй надода буд. ҳамаи чиз нишон медиҳад ки нилнориҳо мушкилоти равонӣ доранд. дар баробари ин бозингарони бо таҷриба ки бояд аз ҷиҳати назариявӣ ин мушкилотро ҳал кунанд, ба ин мушкилиҳо ҳамроҳ мешаванд. аз эҳтимол дур нест ки мушкилот танҳо дар мураббӣ бошад. аз афтикор бисёр коркунони клуб ба мақому манзалати он мувофиқ нестанд. масалан, шумораи зиёди ҷароҳатҳоро гирем, ин чанд сол боз дар Барселона мушкилоти рақами якум аст. барканории мураббӣ ин ҳамаро ҳал намекунад, аммо Хави ҳоло ҳам кори зиёд бояд кунад. то ҳол наметавон гуфт ки ӯ бо боварӣ корро пеш мебарад. ин буд дӯстон фикру ақидаи ман дар бораи дастаи Хави ва корубори ӯ дар Барселона. оё шумо аз Хави розӣ ҳастед? ба фикри шумо ба Барселона чӣ намерасад то ба қуллаҳои баланд расад? ақидаи худро оиди ин мавзӯъ дар комментария нависед. ин барои мо хеле муҳим аст. дар ҳамаи ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ намоед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бачаҳоча, дар паноҳи Аллоҳ.